мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқад нахустин муассисаи насли нави соҳаи маориф дар ноҳияи балҷувон аст ки 11 сентябр бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. таъсиси чунин муассиса дар ноҳияҳои дурдаст ки аз лиҳози барномаҳои таълимӣ, кадрҳои соҳибтахассус, имтиёз ба хонандагон ва шароиту инфраструктур бартарӣ дорад, бозгӯ аз зери таваҷҷӯҳи роҳбари давлат қарор доштани соҳаи маориф ва илм мебошад. иншоот дар асоси супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба рушди зеҳну тафаккури хонандагон бо 5 бинои мутобиқ ба меъёру талаботи муосир сохта шудааст. корҳои қудратиро дар иншооти мазкур мутахассисони муҳандисони ҷДМ рушди балҷувон ва ҷДМ Сафояк амалӣ гардонидан ва иншооти мазкурро дар муҳлати муқаррар карда бо сатҳи сифати баланд сохта ба истифода додан бо боварӣ метавон гуфт ки бо ба истифода додани иншооти мазкур заминаи мусоиди таълиму тарбия барои хонандагони ҳам ноҳия ва дигар шаҳрноҳияҳои ҷумҳурӣ ба вуҷуд меояд. дар 32 синфхонаи муҷаҳҳаз имкон аст ки 1520 хонанда дар 2 баст ба таҳсил фаро гирифта шаванд. синфхонаҳои компютерии пайваст бо шабакаи интернет ба дарёфти адабиёти гуногун ва омӯзиши илмҳои замони муосир мусоидат мекунад. барои аз худ кардани илмҳои дақиқ синфхонаҳои химия, биология ва физика бо муҳимтарин дастгоҳу лавозимоти таълимӣ таҷҳизонида шуданд ки ин дар омӯзиши назариявӣ ва амалии хонандагон нақши муассир мегузорад. тавре таъкид гардид ҳадафи давлату ҳукумат аз фароҳам овардани чунин шароит омода кардани кадрҳои дорои донишу малакаи баланд аст ки оянда тавонанд дар идораи умури давлатӣ ва ватани азиз саҳмгузор бошанд. зарурати истифодаи босамар аз ин дастгоҳу таҷҳизоти навтарин бо ташкилу баргузории дарсҳои амалӣ бештар таъкид гардид. синфхонаҳои таълими меҳнат, маҷлисгоҳ бо 180 ҷойи нишаст, ошхона, толори варзиш, майдончаи варзишӣ ва дигар инфраструктури зарурӣ ба омӯзиши касбу ҳунар, баргузории ҷамъомаду вохӯриҳо, ҷалби хонандагон ба бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол заминаҳои воқеӣ мегузорад. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти боз як муассисаи нави таълимӣ дар ноҳияи балҷувон фосилавӣ оғоз бахшиданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 дар яке аз деҳоти ноҳия дар асоси дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти беҳсозии фазои таълиму тарбия аз ҷониби соҳибкор Рустам Муъминов сохта шудааст. мо соҳибкорӣ иқдом гирифтем ки дар асоси дастури роҳбари давлат дар ноҳияи балҷувон як муассисаи нав ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода диҳем. дар ин деҳот ки 180 хоҷагӣ дорад, бо мунтазам зиёд шудани шумораи хонандагон раванди таълим дар бинои қаблии дорои 6 синфхонаи садамавӣ мушкил шуда буд. пеш муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 6 симхона ва як утоқи директор я утоқи омӯзгоҳ дошт ки барои 140 нафар хонанда дар як бас пешбинӣ шуда буд. биное ки қаблан мо дар он фаъолият менамудем ба шароити имрӯзаи таълим ҷавобгӯ набуд. ҳамовозии шахсони ватандӯст бо сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат дар деҳоти мазкур боис шуд ки ин мушкили ҷиддии аҳолии деҳа бартараф гардад. мо омӯзгорон сидқан ба таълиму тарбияи насли наврас машғул шуда онҳоро дар роҳияи ватандӯстӣ ва хешанашиносии миллӣ тарбия менамоем. бинои нави муассиса бо истифода аз масолиҳи баландсифати ватанӣ бо тарҳи муосир сохта шудааст. шумораи хонандагон дар маҷмӯъ 370 нафарро ташкил медиҳад, вале бо дар назар доштани зиёдшавии аҳолӣ 16 синфхонаи муҷаҳҳаз барои ба таҳсил фаро гирифтани 960 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. синфхонаҳои компютерӣ, китобхона ва майдончаи варзишӣ имкони мусоид барои омӯзиши фанҳои гуногун ва ҳам машғул шудан бо тарбияи ҷисмонию варзиш фароҳам овардаанд. дар асоси дастури роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 дар ноҳияи балҷувон бо сару либоси ягонаи мактабӣ таъмин карда шуданд. ин иқдом бозгӯ аз ғамхории пешвои миллат ба соҳаи маориф ва талошҳои пайваста барои боло бурдани мақоми омӯзгор дар ҷомеа мебошад.